осия рӯи хараки кӯча омада шишту ба гирду атроф нигарист. одамон сарусема ба ҳар тараф шитоб доштанд. осия мехост ки ашкашро нигаҳ дорад, аммо наметавонист. ашки дидагонаш шашқатор мерехт. ин лаҳзаҳо мехост ки бимираду дигар ҳамин олами рӯшанро набинад. модарҷон, чаро дидаву дониста номамро осия гузоштӣ? магар намедонистӣ ки осия зани фиръавн буду бо азобу машаққати зиёд аз олам рафта буд? агар ман хушбахт мебудам, магар ту ин қадар зуд маро тарк мекардӣ? осия дар хонадони камбағал ба дунё омада, модараш вақти таваллуди ӯ гурдаҳояш аз кор монда ин оламро тарк намуда буд. падар баъди фавти ҳамсараш шаробхӯр шуда доимо осияро сабаби марги модараш медонист. баъди 2 сола шудани осия падар зани дигар гирифт. ин зан аз шавҳари аввалаш 2 духтар дошт. акнун рӯзи сиёҳи осия сар шуда буд. моиндари бешафқат ба ӯ рӯз нишон намедод. субҳи солиҳон аз хоб мехесту ҳавлии калонро руфта, говро ҷӯшида барои аҳли хонадон субҳона тайёр мекард. агар худаш сари дастархон ҳамроҳи онҳо нишаста ягон бурда нон хӯрданӣ шавад, чашмони моиндараш сӯяш теғомӯз нигариста ишора мекард ки аз сари дастархон дур шавад. осия ҳақ надошт ки бо онҳо хӯрок хӯрад. рӯзе як бор ҳамагӣ шабона моиндараш як бурда нону 2 дона қанди сафед дода мегуфт ки сағираи бетоле, сағираи бетоле, ту ки хуб мебудӣ, модарат вақти зоданат намемурд. ту сархӯрӣ, ин дафъа сари киро мехӯрда бошӣ? осия шабҳо болои боми оғил баромада китоби бадеӣ мехонд. шабе моиндараш чароғаки болои бомро диду оҳиста оҳиста поида омаду осияро болои китобу дар пешаш шамъи фурӯзон дид. доду фарёд бардошт. кани хез дафт шав, гулдозиҳои духтарони маро то ба охир дӯхта мон. осия шитобон китобҳояшро гирифту пинҳон карду гирьякунон аз болои бом фаромад. то субҳ нишаста гулдозиҳои духтарони моиндарашро дӯхта тамом карду ҳамин тавр шиштунокӣ дар ҷояш ғанабаш бурда монд. садои дағали моиндараш ӯро як қад паронд. ҳа сархӯри шумтоле, хобат бурдаастми? кани хез аз ҷоят, ҳавлиро рӯбу хӯроки бомаззапаз. осия осемасар аз ҷояш хесту барои рӯшоӣ рафт. дар ҳамин як лаҳзаи ғанабаш модарашро дар хоб дид ки сӯяш тоқии гулдӯзӣ кардаро дароз карда мегӯяд: духтарҷон, ина гиру ба сарат андозу мӯйҳоятро майда боф. осия ин хоби дидаашро фикр карда ба худ гуфт: аҷабо, ман рӯи модарро надидаам. ин зан дар симои модарам ба ман тоқӣ ҳадя кард. табири хобам чӣ бошад? кошки зудтар худо ҷонамро мегирифту аз ҳамин ҷабру ситами моиндар халос мешудам. ҳамин вақт падараш аз хоб бедор шуда ба ҳавлӣ баромад. осияро саргарми ҳавлирӯбӣ дида дод зад: осия, кани наҳории маро тайёр кардӣ? ҳозир падарҷон. ту ин қадар сус меҷунбӣ, сархӯри бекорхӯҷа. осия ҷорӯбро монду ба ошхона даромад. дастонашро шуста аз паи ширпазӣ шуд. ногаҳон чӣ шуду косаи шир аз болои оташтон чапагардон шуд. моиндараш бо шаст ба ошхона даромаду шири чапашударо диду бо кафгир ба сари осия давида ба сару рӯяш задаан гирифт. осия дод зада падарашро ба ёрӣ хонд. аммо падар худро нодида вонамуд карда барои кӯмакаш нашитофт. осия аз дарди сахти сараш ба замин худро партофту бо овози баланд маро кушеду монед гӯён гирья кард. муддати 4 рӯз осия аз дарди сараш аз ҷой ҷунбида наметавонист. падар аз тарси ҷонаш ба занаш гуфт ки биё дигар ӯро азоб наде, зудтар ба шавҳар медиҳемаш. аз деҳаи ҳамсоя як пирамарди 60-сола ки занаш соли гузашта фафтида буд хостгори осия шуд. падар нею несто накарда ба ивази қалини бисёр розӣ шуд ки духтари 18-солаашро ба ин пирамарди 60-сола
ба занӣ диҳад. осия ҳанӯз намедонист ки шавҳаршавандааш чанд сола аст. моиндари бадаъмол зиракӣ карда акси як ҷавони дигарро ба осия нишон дода гуфт ки раҳмат гӯ ки ин ҷавони пулдори зеборо ба ту бар ин духтари танбалу сархор ёфтем. осия акси ҷавонро дида ғоибона ошиқ шуд. ҷавон ҷияни моиндараш буду солҳои сол дар русия ба тиҷорат машғул буд. осия акси ӯ дар даст шабҳо розу ниёз мекард. хурсандӣ дошт ки бо як дидан ба шавҳари ояндааш ошиқ шудааст. аммо шаби тӯй пирамарди 60 соларо дидан замон рангу рӯяш сабсафед канд. акси ҷавони чашмкабуд пеши чашмонаш ӯро меҷуст. вақте ки ёр-ёркунон арӯзро ба хонаи домод гусел мекарданд, осия аз алами зиёд қариб ки беҳуш шавад. таги чодар якбора арӯзро дарди нофаҳмое фаро гирифту ӯ ба замин фитода ғунҷа заду гирья кардан гирифт. хешу табори домод гумон карданд ки арӯз ягон бемории девонакасал доштагист. табиби деҳаро оварда осияро муоина карданд. табиб гуфт ки осия аз чизе сахт тарсида пари ёраш шудааст. домод бошад 2 поро ба як мӯза андохта мехост ки ин шаб ба висоли арӯси ҷавонаш бирасад. осия ҳангоме ки домод мехост наздаш нишаста чизе пурсад, танашро ларза фаро гирифта зери лаб гуфт: тағоҷон, кани домод, охир ба ман сурати дигар касро нишон дода буданд. шумо баробари падари ман ҳастед. медонӣ ки падарат барои ту шуда аз ман $2000 қалин гирифтааст. барои ҳамин ба тақдират тан дода бо ман созиш бикун, вагарна туро зинда ба зинда таги гӯр мекунам. осия дигар чизе нагуфту ба тақдираш тан доду бо ин пирамарди зиштрӯ зиндагии оилавиашро оғоз кард. шабе аз як чизи хунук тарсида бедор шуд. фонусро гирён карду мори калони алобулоро дид. якбора аз тарс дод зад. шавараш он шаб ба хонаи писари калонияш ба меҳмонӣ рафта буд. мор даруни бистари ӯ лӯнда шуда мехобид. осия таги куртаи шабпӯш ба ҳавлӣ давида баромад. келинҳои пирамард аз овози ӯ бедор шуда ба савни ҳавлӣ баромаданд. ҳа, чӣ шуд янга? даруни бистарам як мори калони алобуло ғунҷа зада хобидааст. аммо ин дам келини миёнаи хонадон аз дил гузаронид ки чаро мор ӯро неш назада бошад. аз рӯзе ки осия ба ин хона келин шуда омада буд, келини миёна ӯро чашми дидан накард. мехост ки ин зани нави хусураш худаш аз хона баромада равад. барои ҳамин аз писараш хоҳиш кард ки рафта ба касе чизе нагуфта аз адир як морро кашида биёрад. ба писараш гуфт ки пӯсташ табобатӣ аст, аммо дар асл мехост ки осияро бикушад. писараш аз хурде ба морбозӣ шавқ дошту аз морон наметарсид. аммо писари ин зан дарк намекард ки ӯ яке аз морони ошиқи печонро қапида овардааст. ҳамин вақт писари ӯ ба хонаи осия даромаду морро гирифта ба модараш назди ҳама гуфт: очаҷон, о гуфтед ки барои пӯсташ биёрам ин морро, аммо чаро он даруни ҷогаи бобом аст? ин суханони писараш ӯро шармсор карду лол монд. намедонист ки барои сафед карданаш чӣ бигӯяд. осия ба ӯ гирьякунон гуфт: апаҷон, ман аз ҳамин мӯйсафеди пир қимоб шудам. шумо бошед чаро ин қадар маро бад мебинед? айби ман чӣ? ин мори лаънатӣ агар ба хонаи ту даромада бошад. писари мӯйсафед аз кирдори занаш ба ғазаб омада ӯро кашолакунон ба хона дароварда таги шаттаву шалоқ гирифт. зан беис осияро дашном дода ба шавҳараш мегуфт: ҳа, чӣ ин қадар ӯро пуштӣ мегирӣ? шояд ба ту ҳам маъқул шудааст. ин пирамарди падарат аз дасташ чизе намеояд. шояд худат мехоҳӣ ки ин зани ҷавони ӯро маъшуқат бигирӣ. осия гирьякунон ба хонаи хобаш даромаду кӯрпаву болишти хоб мерафтагиашро ба берун баровард. ба назараш ки ҳоло ҳам мор даруни бистар аст. тарс аз дилаш гум намешуд. то субҳ тасб карда алоӣ мегуфт. субҳи солеҳон мӯйсафед ба хона расида омаду аз ҳодисаи шабина бохабар шуда келини миёнаашро дашном дода гуфт ки агар ҳамин абад ба зани ӯ душманӣ мекунад, аз хона бароварда пешаш мекунад. зинатгул аз ин суханҳои сахти хусураш дар қар шуда нисбати осия дар дил сахт кина гирифт. ба худ гуфт ки ана акнун гандагиро мебинӣ. шаби дигар ногаҳон зинатгул аз садои баланди писараш бедор шуд. писараш даруни бистар дар даст мори хунолуд дод зада мегуфт ки
оча, ин мор ба гарданам печида маро куштанӣ шуд, аммо ман пешдастӣ карда ӯро сахт газида куштам. Зинатгул зуд моро аз дасти писараш гирифту ба халтае андохта ба партовгоҳи берун бурда партофт. Аз байн моҳе гузашту нисфирӯзие ҳангоми халтаи чакаро ба дарахт овехтан пушти дарахти калони ҳавлӣ Зинатгул мори ба он мори куштагӣ монандеро диду номи писарашро гирифта фарёд кард. Насим, биё ки дар ҳавлӣ мор пайдо шудааст. Насим давида омаду морро диду аз сараш барқвор гузашт. Шояд вай мор бо ин мор ошиқу маъшуқ буданд. Бобояш мегуфт ки агар мори ошиқу маъшуқро азоб диҳӣ, якеаш агар зинда монад, аз тамоми хонавода қасд мегирад. Насим пайхас кард ки ин мор барои қасдгирӣ ба хонаи онҳо омадааст. Каландро аз сани ҳавлӣ гирифту ба сари мор фаровард. Мор печтоб хӯрда аз зарбаи каланд оҳиста оҳиста ҷон дод. Зинатгул ки ин воқеаро тамошо дошт, баъди мурданаш рафта як кордро оварду пӯсти онро аз танаш нотарсона ҷудо карда болои бом бароварда коғаз паҳн кард ва онро барои хушк шудан дар офтоб гузошт. Зинатгул ба фолбинҳо ихлоси зиёд дошт. Як фолбинеро медонист ки бо пӯсти мор одамизодро ҷодӯ мекунад. барои ҳамин нақша кашид ки ба назди ҳамон фолбин рафта арӯси нави хусурашро ҷодӯ мекунад. ин қадар бадбинӣ нисбати арӯси хусураш дар дили ӯ аз он рӯз пайдо шуд ки вақте ки шавҳараш ба бародараш мегуфт: арӯси падарам хеле ҷавону нозанин аст, аз занҳои ману ту дида 1000 бор беҳтар. кайфи падарам бо зани ҷавону зебояш роҳат хоҳад кард. рашк кард ки шавҳараш ин духтари ҷавону зеборо аз ӯ беҳтар медонад. барои ҳамин доимо кӯшиш мекард ки ягон кори баде карда дили Осияро ранҷонад. рӯзи дигар роҳи хонаи фолбинро пеш гирифт. акси Осияро фолбин якчанд сӯрох карда гуфт: кани бигӯ дугонаҷон, дилашро сӯрох кунам, гӯшашро ё чашмашро ё пойҳову дастонашро, то дигар мисли сутун карах шуда аз ҷояш ҷунбида натавонад. бовар кун, чунон бадаш мебинам ки ба сухан гуфта намешавад. мӯйсафеди гӯлу нодону шефтаи ӯ мабодо тамоми хонаҳояшро ба номи ӯ нагузаронад. боз барзами ин ҳомиладор аст. агар раваду писар таваллуд кунад, тамоми сарваташро мӯйсафед ба ӯ медиҳад. писарони хонавода аз хӯрокҳои пухтаи ӯ ҳаловат мебаранд. ӯро мисли шоҳдухтар хушомадгӯӣ мекунанд. шавҳари ман ку ҳамин ки ӯро дид чашм намеканад аз симояш. ту хафа нашав дугонаҷоно, ҷудо духтари хушрӯ будааст, гуфт фолбинзан. ман занаму ин аксро дида мехоҳам ки тамошо карда шинам. шумо боз болои дили сӯхтаи ман намакоб напошед. аз рашк мемурам кадом рӯз, гуфт Зинатгул. хайр шуд, шӯхӣ кардам, гуфт фолбинзан. ту ба ман 7 тори мӯи ин духтарро биёр. барзами ин пашми саги ҷумагӣ, пешоби гов, 7 дона сӯзандро низ ҳамроҳашон биёр. ҳамин хел сейраш кунам ки соат ба соат коҳида дар охир мисли сӯзан шавад. пас аз 2 рӯз Зинатгул чизҳои фармудаи фолбинро гирифта овард. 7 дона тори мӯйро бошад. вақти хобаш оҳиста рафта аз кокулони дарози Осия канда гирифта буд. фолбин мӯйҳоро бо пашми саг якҷоя карда, гирдогирдаш сӯзан зада, аз болояш пешоби говро пошид. сипас онро куфу суф карду баргардонида гуфт ки акнун рафта инро таги бистараш ё таги қолини хонаашон бигузорад. хизматаш $200 мешавад. Зинатгул шодон $200 бароварда ба фолбин доду ба хона баргашт. ба хонаи хусураш баҳона кофта даромаду онро таги қолин ноаён гузошт. аз соати гузаштагиаш сар карда сари Осия ба дар даромад. мисли одами ҷон канда истода худро эҳсос карда сарашро медошту вой мурдам мегуфт. мӯйсафед ки занашро бо ҷону дил дӯст медошт ҳайрон шуд. чӣ шуд ҷонакам Осияҷон? намедонам, сарам мекафад, гирья карда гуфт Осия. Зинатгул ки ин ҳолатро мушоҳида мекард, худро дилсӯз нишон дода гуфт: шояд айби ҳомиладорият бошад. тамоми занҳои дуҷон дар ҳамин ҳолатанд. тоқат кун, ҳамаш мегузарад. Осия ба хонаи хобаш даромаду ба назараш намуд ки саге гардани ӯро газида хӯрда истодааст. дод гуфта аз хобаш бедор шуду дигар хоб аз чашмонаш парид. субҳ баъди ҳавлиро об зада рӯфтан аз шавҳараш илтимос кард ки
ӯро ба дидорбинии духтархолааш Суман барад. Мӯйсафед розӣ шуд. Суман ӯро дидан замон хурсанд шуду дастархони пурнозу неъмат ороста аз зиндагии оилавияш пурсон шуд. Напурс, Суманҷон. маро янгам фиреб карда сурати дигар ҷавонро нишон дод. ман бошам мафтуни ӯ гашта дар орзуҳоям ӯро шавҳари худ медонистам. ин пири баднамо ба дилам зад. боз келинҳоашро намегӯӣ? маро чашми дидан надоранд. бар зами ин ҳомиладор шудаам. чӣ ту ҳаётатро бо ин мӯйсафеди дарди сар идома додани ҳастӣ? пурсид Суман. бовар кун, намедонам. ҷои мерафтагиам надорам. ту мисли дигар ҷавонзанҳо хезу ба Туркия рафта пули хона кор кун, гуфт Суман. чӣ хел равам? касеро намешиносам. ман як дугонаи хубе дорам. ту аз хонаи шавҳарат баъди 2 рӯз як бало карда гурезу наздам биё. ман туро ба воситаи ин дугонаам ба Туркия барои кор мефиристам. як мӯйсафеди пирро нигоҳбин мекунӣ. тифли баднам чӣ мешавад? пурсид Осия. ҳанӯз хурдакак аст, ӯро исқоти ҳамл мекунем, гуфт Сумангул. Осия гапи духтархолаашро гирифта баъди 2 рӯз оҳиста аз хона гурехта ба хонаи ӯ омад. ҳамроҳ ба шӯъбаи занонаи беморхонаи марказӣ рафта кӯдакро исқоти ҳамл карданд. сипас баъди каме беҳ шудани саломатии Осия ба хона баргаштанд. мӯйсафед занашро наёфта ба кофтукоб даромад. рӯзи дигар нисфирӯзӣ Осияро духтари холааш чипта харида ба назди дугонааш ба Туркия фиристод. дугонаи духтархолааш ӯро аз фурудгоҳ гирифта ба хонааш бурд. Осия ба дороии ин хона нигариста аз ҳайрат чӣ гуфтанашро намедонист. ин ҳама сарватро ӯ дар киноҳои туркӣ дида буд. дугонаи духтархолааш Матлуба ном дошт. ӯ фармон дод ки ба ташноб даромада обозӣ кунад. сипас 2 қабат либосҳои қиматбаҳоро гузошта таъкид кард ки ин либосҳоро пӯшад. ҳайрон шуд ки чаро ӯро ин қадар ороста карданд. охир духтархолааш гуфта буд ки як пирамарди 90-соларо нигоҳубин мекуниву ҳар моҳ маоши калонат медиҳад. баъди соате Матлуба ба наздаш омада гуфт ки ту хурсанд шав ки як одами сарватманд туро бо никоҳи мусулмонӣ ба занӣ мегирад. Осия ин гапро шунидан замон мисли ғунда газидагӣ бар ин фарёд карда гуфт: шумо девонаед? ман аз шавари пири худ гурехта омадам то пул кор карда барои худам хона харам. наход духтари холаам маро барои ин кори ҳаром фиристода бошад. духтари сода, кӣ гуфт ки бо пули ҳалол пули хонаро ҷамъ мекунӣ? ту худат девонаӣ? шукр кун ки Курушбой туро дар фурудгоҳи ҳавоӣ дида хуш кард, вагарна мисли дигар духтарони ба Туркия омада ба танфурӯшӣ машғул мешудӣ. Осия баъди шунидани ин ҳақиқати талх асабаш гиреҳ зада дигар чизе напурсид. Курушбой ба назди арӯси ҷавонаш омада аз хурсандӣ ба Осия занҷирбанди тиллоӣ ҳадя кард. Осия ба ин пирамарди аз шавҳари аввалаш ҳам базиштар нигариста худро куштанӣ шуд. ин ҳама дороиву тиллову зевар пеши чашмонаш наметофтанд. фақат акси ҳамон ҷавони янгаш нишон дода пеши чашмонаш буданд. як кунҷи дилаш ҳамоно рӯшан буд ки ин ҷавонро меёбаду хушбахт мегардад. ба хотири ин ишқи ҳақиқӣ ӯ боз зистанро ихтиёр карду бо Курушбой зиндагиро идома дод. Курушбой нисбати Осия хеле бадрашку сахтгир буд. агар бинад ки Осия телевизор монда ба сароянда ё гӯяндаи мардаке бо меҳр менигарад, гӯшаки телевизорро тоб дода ҷанҷол мебардошт. ба назараш ки ҳар замон Осия ба ӯ хиёнат мекунад. Осия аз рашки беасоси мӯйсафеди турк ҷонбезор шуда фикри аз ин ҷо гурехтанро дар дил таҳризӣ мекард. барои ин ӯ бо мӯйсафед хуб муносибат карда пул мегирифт ва барои гурехтанаш захира мекард. акнун ки пули калон ҷамъ кард, фикри аз Туркия рафтан ҳам барояш мусоид шуд. Осия дар ҳамсоягӣ дугонае пайдо карда буд ки ба ивази пул барояш шароити гурехтанро омода намуд. он рӯз мӯйсафеди турк дар назди зани якумаш буд. Осия бемалол либосҳои қиматбаҳову зару зеварашро ҷамъ карда чиптаро гирифту ба ҷомадон андохта ба рафтан тайёрӣ дид. дугонааш то фурудгоҳи ҳавоӣ ҳамроҳаш рафту сипас пеш аз парвоз кардан таъин кард ки худро сахт эҳтиёт кунад, вагарна агар Курушбой аз пасаш шавад ӯро ёфта мекушад. Осия табассум карда гуфт:
агар дар насибам мурдан бошад боке нест. дугона ман таҳти тарбияи янгаи золим калон шудаам. худо нигаҳбонад Осияҷон, гуфт дугонааш. Осия ба Русия парвоз кард. дугонааш нишонии духтари холаашро ки дар шаҳри Самара ба тиҷорати мева машғул буд дода гуфт ки назди ӯ равад. Осия дар Русия дигар шиносе надошт. ноилоҷ ба назди духтари холаи дугонаи туркаш рафт. духтари холаи дугонааш он қадар зани хубу меҳрубоне буд ки Осия ҳатто тасаввур намекард. номи ин ҷавонзан Ирма буду дар ҳусну ҷамол беҳамто. соҳиби ду фарзанди дӯстрӯй буду шавҳараш тоҷир. аммо баръакси Ирма шавҳараш Кабир марди сиҳарҷурдаи ситорахунуке буду бадқавоқ менамуд. Осия баробари дидани ин марди ситорахунук дилаш сиёҳ шуд. Кабир ҳамин ки Осияро дид ба дил нақша кашид ки ин зебосанамро ба хоҷаи серпулаш пешкаш карда пули калоне кор мекунад. Ирма аз шавҳараш сахт метарсид. байни ин зану шавҳар мисли замину осмон фарқ буд. Ирма меҳрубону раҳмгин, Кабир бошад бераҳму бешафқат буд. Осия тамоми саргузашташро ба Ирма нақл карда гирьякунон гуфт ки аз марди дунё безор аст. Ирма дар ҷавоб бо таассуф гуфт: ман ҳам мисли ту дар зиндагӣ азоб кашидаам. ин шавҳари ман дар бераҳмӣ мисли ҳайвон аст. чунон маро мезанад ки ҳатто гоҳо метарсам ки буғӣ карда маро мекушаду писаронам бемодар мемонанд. ман дар вақташ ба модарам гуфта будам ки ба ин ҷавон ба шавҳар намебароям, аммо падару модарам маро маҷбурӣ ба ӯ ба занӣ доданд. Кабир худпараст аст, фақат манфиати худро фикр мекунад, парвои ману писаронамро надорад. аммо ман дандон ба дандон монда хотири писаронам бо ин марди худхоҳ зиндагӣ дорам. тақдири нисфи занҳои дунё ҳамин аст. ту чӣ хел ҷуръат пайдо кардӣ ки ин пирамарди сарватманди туркиёиро партофта гурехта биёӣ? натарсидӣ? аввал рости гап тарсидам, гуфт Осия. аммо баъди суҳбат бо Нушин ман ба хулосае омадам ки зиндагӣ аз мубориза иборат аст ва ман бояд барои фардои неку дурахшонам мубориза барам, бахтамро дарёбам, соҳиби фарзандони дӯстрӯ гардам. бахти ман бошад ҳамон акси янгаам нишон додагӣ ҷавонмард аст. раҳмат ба Нушин ки маро ба роҳи рост ҳидоят карда аз худкушӣ баргардонид. шумо бошед бар зидди шавҳаратон исьён кунед. Осия тавре гап мезад ки дили Ирма рӯшан мешуд. Кабир ҳис мекард ки баъди ба хонааш омадани Осия Ирма тағйир ёфта гап мегардондагӣ шудааст. шабе дар бистар гулӯи ӯро дошту таҳдид кард. ҳа тирмизак, ин дугонаи навад туро чӣ ёд дода истодааст? худаш ку шавҳар надорад, пас чаро туро бероҳа мезанад? ӯ маро бероҳа насохтааст, гуфт Ирма. Ирма кӯшиш мекард ки гурехтани Осияро аз шавҳари туркаш пинҳон созад, вагарна Кабир курушбойро ёфта аз ӯ пули калон меситонид. барои ҳамин сирро пинҳон карда ба Кабир гуфт ки Осия дугонаи Нушин асту барои корёбӣ ба Русия омадааст. Кабир, илтимос, дар ҳаққи меҳмон чунин фикрҳоро ба сарат роҳ наде. охир меҳмон атои худост. майлаш, нарм шуд ӯ, аммо дар дил фикр мекард ки чӣ тавр Осияро ба хоҷааш шинос кунад. субҳ Ирма ба хонаи Осия хобида даромаду оҳиста гуфт ки шавҳараш чӣ нияти баде дорад. ман ҳам дар он фикр будам ки зудтар аз хонаи шумо равам, гуфт Осия. ту касеро намешиносӣ, ба куҷо меравӣ? пул дорам, ғами маро нахӯред. Осия ҳафтаномаи эълонро харида аз паси ёфтани хонаи иҷора гардид. нархҳо дандоншикан буданд. бар замми ин баъди шунидани аксенти тоҷикӣ русо гӯширо мепартофтанд ва сухан гуфтан намехостанд. Осия ҳайрон шуд ки ба куҷо равад, аз кӣ мадад ҷӯяд. ба хотираш ҷияни янгааш ки боре ҳам надидааст омад. медонист ки дар бозори калонтарини Самара кор мекунад ва ҳама ӯро мешиносанд. то ин дам ҳанӯзам Осия намедонист ки акси ҷавони дидагиаш ҷиҳани янгаи золимаш мебошад. ӯ кофта кофта ба бозори Арсени омад. ҷияни янгааш Комрон ном дошт. аз тоҷикони онҷо буда Комронро пурсид. касе куҷо будани ӯро намедонист, чунки Комрон дар он ҷо насаби дигар дошт. ногаҳонӣ дар мошини Мерседес ронандаи
шиносеро диду аз ҳаяҷон қариб ки беҳуш шавад. охир ин ҷавон ба акси дидагиам сахт монанд аст. осия ба ӯ менигаристу то рафт беҳолтар мешуд. худоё, раҳмат ба ту ки ӯро дидам. худоҷон, ҷуръатам бидеҳ. осия мошинро манъ карданӣ шуд. аммо ҷавон ба ӯ назарнигорона нигаристу аҳамияте надод. назди ронанда ҷавонзани оростаи мӯйзарде менишаст. осия ӯро дида аз дил гузаронид ки шояд ин зан маъшуқа ё ҳамсараш бошад. мошин аз пеши ӯ бо шаст гузашта рафт. осия ҳанӯзам дар боли афсона парвоз дошт. комронро ин ҷо бо лақаби кобра ном мебурданду мешинохтанд. комрон солҳои зиёд дар русия зиндагӣ мекарду соҳиби молу мулку сарват буд. дар бораи осия чизеро намедонист. ҳамсараш аз украина буду падари сарватманде дошт. маҳз падари ҳамсараш ӯро кӯмак карда соҳиби давлати зиёде гардонид. аммо ҳамсараш сахт бадрашк буд. комрон баъди хатми мактаб ба назди тағояш ба русия омаду дигар ба ватан бар нагашт. имрӯз ҳам дар назди бозор ҳамроҳи ҳамсари бадрашкаш буду ба дастафшониҳои он духтараки тоҷик аҳамияте надод. осия аз паси мошини бахташ лолу ҳайрон нигариста гирья кард. охир ба хотири он ҷавон ин қадар шабҳои орзуву интизориро паси сар кардааст ки беҳисоб аст. аммо вохирии аввалини онҳо ин қадар бемаънӣ гузашт. ин ҷавон ба ӯ ҳатто нимнигоҳе накард. осия аз пайи кофткоби комрон шуд. дар хонаи иҷорааш осия бо зани армание зиндагӣ мекард. барои як ҳуҷра ҳарду якҷоя 10,000 рубли русия ҳаққи иҷора медоданд. зани арманӣ тахминан 46 сола буду дар назар хеле ҷавону ботароват менамуд. рафтору хислаташам ба ҳусну ҷамолаш мувофиқ буд. зан мусайя ном дошта зуд бо осия дугона шуд. гуфт ки дар мағозаи ҳамшаҳриҳояш барои ӯ кори фурӯшандагиро меёбад. боз нақл кард ки дар ин шаҳр кобра гуфтанӣ ҷавонмарди тоҷике аст ки ба ҳама тоҷикон кӯмакаш расидааст. боз бо ифтихор гуфт ки ӯ маъшуқаи асосии ин ҷавонмарди тоҷики ҳиматбаланд мебошад. осия нақли ӯро гӯш карда дар дил афсӯс мехӯрд ки шоҳписари орзуҳои дилашро диду боз гумаш кард. ӯ ки дар шаҳри мардум хеле боақлу гурги борондида шуда буд, ба мусайя дар бораи худаш кӯтоҳака гуфт ки дар ватан хона надораду барои пули хонаро кор кардан ба муҳоҷират омадааст. мусайя ба суханони ӯ бовар карду дигар чизе напурсид. мусайя барои дидорбинӣ ба мулоқот ба хонаи алоҳида ҷудокардаи кобра рафт. комрон барои маъшуқааш чизеро дариғ намедошт. мусайя ба ӯ нақл кард ки духтари тоҷике бо онҳо зиндагӣ мекунад ва кор кофта гаштааст. комрон гуфт ки барои ҳамватанонаш албатта ҷои кор меёбад. 2 рӯз баъд ба мусайя занг зада гуфт ки ба тарабхонаи шахсияш ошпази зан дар кор аст. агар ин зани гуфтагиаш аз ӯҳдаи ошпазӣ барояд, марҳамат ба кор сар кунад. аз шунидани ин хабар мусайя хурсанд шуда ба осия гуфт ки тайёр шавад. барои ӯ ҷои кор ёфтааст. осия хушҳол шуда ҳамроҳи ӯ ба тарабхона рафт. дар ин тарабхона ҷияни дигари янгааш Салим директор буд. ӯ ки Салимро низ намешинохт, аҳамияте надод. Салим бо як нигоҳ ба осия ошиқ шуда дар дил хурсандӣ мекард ки ин паричеҳра коргари ӯ шудааст. аммо ба комрон гуфт ки мусайя як ҷавонзани солхӯрдаро барои кор овардааст, то комрон омада ӯро набинад. осия ба кор сар карду Салим гирди ӯ парвона буд, вале осия нисбати ӯ бепарво буд. Салим боре пурсид ки чаро зан шуда ба Русия омадӣ? осия ҷавоб дод ки барои бехонагӣ. аммо Салими зирак пай бурд ки таги коса нимкосаест. вагарна чаро осия шиносномаашро барои дидан ба ӯ намедиҳад? Салим барои осия тӯҳфаҳои қиматбаҳо мехарид. аммо ҳар дафъа осия тӯҳфаи ӯро нагирифта мегуфт ки ташаккур, ман намегирам, ба янга баред. Салим дар ҷавоб мегуфт ки гир акнун ҳамшаҳр, ноз накун, занам дар Тоҷикистон аст. осия ноилоҷ тӯҳфаҳои ӯро ба хона меоварду ба мусайя тақдим мекард. рӯзе дар мулоқот комрон дар гӯши мусайя
гӯшвораҳои зеборо дида пурсид ки аз куҷо гӯшвора харидааст. мусайя гуфт ки ин ҳама тӯҳфаи Салим ба коргари наваш мебошад. аз ин суханони мусайя ба дили Комрон оташ фитод. охир медонист ки Салим ба ҳар зану духтар гап намедиҳад. аз ин рафтори Салим бармеояд ки ин духтар шояд соҳибҷамол бошад. Комрон ба Салим чизеро нафаҳмонида рӯзе ба тарабхона бо баҳонае омад. сарвари асосии тарабхона Комрон ба ҳисоб мерафт. аммо бо ҳукми тақдир он рӯз Осия аз кор ҷавоб гирифта ба тарабхона наомада буд. Комрон ба ошхона даромаду дигар ошпазро дида ошпаззани тоҷикро пурсон шуд. онҳо гуфтанд ки имрӯз Осия ҷавоб гирифтааст. Комрон аз тарабхона баромаду аз дил гузаронид ки дафъаи дигар меояд. Осия дар дигар ошхона кори мувофиқтару тозатареро ёфта ба он ҷо рафтанӣ буд. барои ҳамин имрӯз ҷавоб гирифта ба назди сарвари ошхона рафт. сарвари ошхонаи миллии озарӣ зани бо тамкин Аслия ӯро хуш қабул карду шарт гузошт ки ба шарте ба кор қабул мекунад ки дар хонаи ӯ зиндагӣ мекунад ва ба хона ягон марди тоҷикро намеорад. Осия бо ҷону дил ба шартҳои ӯ розӣ шуда рафта аз хона либосҳояшро ҷамъ карда телефонӣ бо Мусайя хайрухуш намуд. дар ин ошхонаи миллӣ ӯ ба ҳайси роҳбари иҷрокунандаи он интихоб гардид. Аслия ӯро ба мағоза бурда либосҳои гаронбаҳо харида доду гуфт ки дигар мисли пешина либос напӯшад. акнун Осия дар ин пироҳани гаронбаҳои аврупоӣ тамоман дигар хел шуда буд. мизоҷони мард аз ӯ чашм канда наметавонистанд. вале Осия ба ягон мард рӯи хуш намедод. ба кораш сидқан диққат медод. аммо дар як кунҷи дилаш барои Комрон ҷой буд ки ҳардам хаёлоти ӯро ба дуриҳои дур мебурд. мехост ки ба ватан занг зада аз янгаш пурсад ки ҳамон вақт акси киро ба ҷои домоди пир нишон дода буд. вале метарсид ки агар занг занад шавари якумаш ӯро меёбад. Осия аз ҷои кораш берун намебаромад. бо одамон кам гап мезад. соҳиби ошхона зани бениҳоят сахтгир буду намегузошт ки Осия аз гапи ӯ берун барояд. ҳамин тавр аз байн 1 сол гузашт. баъди 1 соли меҳнат карданҳо рӯзе Осия сахт хаста шуду аз Аслия хоҳиш кард ки ӯро имрӯз истироҳат бидиҳад. Аслия розӣ шуду гуфт ки фақат бо як шарт, то нисфирӯзӣ баргашта биёяд. Осия ба сайри шаҳр баромад. дилаш кушода шуда худ аз худ табассум кард. бори аввал дар муддати ин солҳо ӯ аз таҳти дил хурсанд буд. боз хаёлоташ ба ҳамон ҷавони дар акс дидагиаш рафт. ман ӯро як бор дидаму ӯ маро надид. кош як боракак аз наздик якдигарро медидем. худоё маро фақат бо ӯ хушбахт гардон. ҳамин вақт Комронро дид ки дар назди фаворае истода бо 2 кӯдаки дӯстрӯ ва ҷавонзани қадбаланди зардинамӯй аксгирӣ дорад. худоё охир ту ин қадар меҳрубонӣ. ин ҳамон ҷавонест ки ман дар ҳаққаш сӯхта хокистар шудаам. чӣ тавр пешаш равам? оҳ худоё мададам кун, вагарна дигар ман имконияти ӯро ҷустан надорам. Осия осемасар тамоми ҷуръаташро ҷамъ карда ба назди онҳо омаду бо одобона салом дода гуфт ки аз Тоҷикистон асту нафареро мекобад. аммо ҷавон ба сӯи ӯ ҳатто назаре ҳам накард. ҳамзари рашкинаш ба Осия бадқаҳрона нигариста дод зад ки аз он ҷо дафт шавад. Осия ба Комрон бо меҳр ва ташнаи дидор нигариста бо чашмони пурашк аз он ҷо рафт. Осия мехост ки рафта домони ҷавонро қабаду пурсад ки номи ту чисту аз куҷоӣ. аммо ин дам аз дил гузаронид ки шояд ин ҷавон ва ҷавони дар акс дидааш бениҳоят монанд бошад. охир дар дунё ҳамонандҳо хело зиёданд. дилаш шикаста ба хона баргашт. ба ҷои кораш рафту чашмони гиряолудаш аз назари Аслия пинҳон намонд. Аслия ӯро дар танҳоӣ пурсон шуд ки чӣ воқеа рӯй додааст. баъди нақли таъсиромези Осия Аслия хандида гуфт: беақл, ту магар фикр накардӣ ки ин ҷавони бечора чӣ гуноҳе дорад? охир ӯ туро дар умраш надидаасту дар бораи ту тасаввуроте ҳам надорад. пас чӣ гуна ба ту таваҷҷӯҳ бикунад? баъди ин воқеа
осия дамдуз гашта ба саволҳои аслия ба зӯр ҳа ё не мегуфт. осия дар дил мекӯшид ки симои ин ҷавонро аз дилу дидааш бароварда фаромӯш кунад, аммо наметавонист. дилаш гувоҳӣ медод ки рӯзе аз рӯзҳо бо ин ҷавони орзуҳояш во мехӯрад. баъди 3 моҳи ин ҳодиса шабе ба ошхонаи онҳо комрон бо 2 дӯсти сарватмандаш барои хӯрокхӯрӣ омаданд. осия ӯро дидан замон карахт шуд. осия худро ба зӯр ба даст гирифту ба назди онҳо омада пурсид ки чӣ фармоиш додан мехоҳанд. комрон ке ба суҳбати гарм бо дӯстонаш банд буд, дағалона ба ӯ фармон дод: ба назди мо чун ҳамешагӣ хонум Аслияро ҷиғ зан. ту инҷо чӣ коргари нав ҳастӣ? оре, гуфт осия. рав хонум Аслияро ҷиғ зан. худоё, мемирам аз шодиву мепарам аз хурсандӣ. садояш ин қадар дилнавоз аст. ба дуриҳо сафар кардам то он аксро фаромӯш созам, аммо дар ин ҷо ҳам ишқи ту маро дунболагир аст. аз чӣ бошад ки комрон ба осия бо забони русӣ ҳарф мезад. гумон кард ки осия озарӣ аст, чунки он рӯз рӯзи истиқлолияти давлатии Озарбойҷон буду Аслия субҳ аз ӯ хоҳиш кард ки либосҳои миллии онҳоро ба бар кунад. шояд аз тарзи либоспӯшии ӯ комрон гумон кард ки осиё миллаташ озарӣ аст. хонум Аслия зуд бо чеҳраи хандон ба назди онҳо ҳозир шуду фармоишашонро қабул кард. комрон барои худаш долмаи гӯштинро фармоиш дод. ин нави хӯрок дӯстдоштатарин хӯроки осия ҳам буд. осия пинҳонӣ ба ӯ менигаристу боз ҳам зиёдтар ошиқ мешуд. орзу мекард ки ин ҷавони орзуҳои дилаш боре ба ӯ бо муҳаббат бингарад. аммо комрон бо ҷӯраҳояш зуд хӯрокро хӯрданду аз ошхона бархестанд. осия мехост ки аз Аслия кӣ будани ин ҷавонро бипурсад, аммо ҷуръат накард, чунки хонум Аслия дар вақташ ҳангоми ба кор гирифтани ӯ таъкид карда буд ки дар бораи мардҳо ҳаргиз напурсад. сабаби мардҳоро ин қадар бад дидани хонум Аслия қиссаи дурудароз дорад. бори хонум Аслия гирьякунон ба осия қиссаи талхашро нақл карда буд. Аслия бо шавҳари Алфонсаш ки аз ҳисоби дигарон мехӯраду мепӯшад муддати 9 сол зиндагӣ карда ӯро бо ҷону дил дӯст медошт. аммо шавҳари зебояш меҳнат карданро дӯст намедошт. доимо баҳонае кофта аз ӯ пул мегирифт. Аслия ба ӯ мошинҳои хориҷӣ харида дода буд. аммо шабе ки Аслия бо фарзандонаш ба хонаи хоҳараш ба меҳмонӣ рафту гуфт ки имшаб намеояд, он шаб шаби ҷудоии онҳо буд. Аслия то нисфи шаб дар хонаи хоҳараш нишасту нохост ба ёдаш омад ки калиди ошхонаашонро дар хонаашон фаромӯш кардааст. барои ҳамин зуд ба мошинаш нишаста ба хонаашон шитофт. аммо ҳангоми дарро кушода ба ҳавлияшон даромаданд, дар назди дари утоқи хобашон туфлии ношиноси мардонаро диду ҳайрон шуд. дарро бо шаст кушоду дар бистари хобашон шавҳарашро бо марди дигаре ҳамоғӯш дид. даст ба гиребон бурда тавба кард. худоё, магар ту ҳамҷинсбозӣ? тавба кардам худоё. Аслия ба марди дигар ки мизоҷи доимии ошхонаашон буду дар корхонаи бонуфузе сарвар буд бо нафрат нигариста дод зад. ҳоло ки кормандони полисро ҷиғ назадам, ҳардуятон аз назарам аз ин ҷо даф шавед. шавҳараш гирьякунон зорӣ мекард ки бубахшадаш. аммо Аслия шапотие барои ӯ фароварду бо ҳамон либоси такпӯшаш аз дараш берунаш сохт. маъшуқи шавҳараш аз шарм чизе гуфта натавониста аллакай фирор карда буд. хонум Аслия баъди рӯйдоди ин ҳодисаи нафратангез дигар ба ягон мард ба шавҳар баромадан намехост. ҷинси мардро сахт бад дида монд. барои ҳамин ба осия ҳам иҷозат намедод ки дар пешаш дар бораи марде нақл кунад ё пурсон шавад. осия барои ҳамин аз ӯ дар бораи комрон чизе напурсида умед дошт ки боз онҳо ба ошхонаашон ташриф меоранд. аз байн 2 ҳафта гузашту бегоҳие боз комрон ба ошхонаашон омад, аммо танҳо не, бо ҳамсару фарзандонаш.
осия ҳамсари ӯро диду рашкаш омад. хонум Аслия наздашон рафта фармоиш гирифту ба осия гуфт ки хӯрокро тозаву озода тайёр кунанд, чунки зани ин мизоҷаш сахт нозуку инҷиқ аст. осия пинҳонӣ ба онҳо менигаристу аламаш меомад ки ҷавони орзуҳояш ин дам бо дигаре хушбахт аст. аммо дар дилаш ҳеҷ аз Комрон дил канда наметавонист, магар диле ки дӯст медорад баъд дида метавонад. онҳо баъди хӯрдани хӯроки бегӯҳрӯзӣ каме нишастанду баъд Комрон пули онҳоро пардохту аз ҷой бархеста аз хонум Аслия хоҳиш кард ки барояш алоҳида долмаи гарм печонида тайёр кунанд. осия долмаро гармогарм ба халтачаи махсуси пластикӣ андохта ба назди Комрон омада ба дасташ доду оҳиста гӯшрас кард ки ӯ аз Тоҷикистон аст. Комрон ба чеҳраи ӯ нигоҳ карду чизе нагуфта хӯрокро гирифту аз паси ҳамсару кӯдаконаш баромад. гумони осия ки ин дам нимаи дилаш канда шуд. худоё, ӯро дидам, аммо чаро ӯ зан дорад? дар ҳаёти ман ӯ шавари ман буд. ман бо тақдир қаҳрӣ мешавам. охир ман ӯро хоста будам аз сарнавиштам. Комрон дарров фикр мекард ки чаро ин духтари тоҷик бори дуввум аст ки омада мегӯяд ки аз Тоҷикистон аст. шояд пул мехоста бошад. аз дил гузаронид Комрон. аҷиб, ин албат ки омадам фарёдаш карда мепурсам ки чӣ гап дорӣ? тоҷик духтари зебо будааст. аз ҳамон соат сар карда ба ёди Комрон низ он ҷавонзани зебо Осия ҳамватанаш меомад. бори бегоҳие бо баҳонаи хӯрокхӯрӣ ба ошхона ташриф оварду аз хонум Аслия хоҳиш кард ки хонуми ҳамватанаш хизмат кунад. осия назди ӯ омаду шармгинона салом доду пурсид ки чӣ мехӯрад. ман чун ҳамешагӣ долма мехӯрам. ту аз куҷои Тоҷикистонӣ? ман аз Гулханӣ ҳастам. оҳо, зӯр ку? ман он ҷо як холаи дур дорам, мешиносӣ? ҳамин вақт хонум Аслия номи Осияро гирифта ҷиғ заду суҳбати онҳо канда шуд. осия бо таби гирифта ба назди Аслия омада фармоиши Комронро гуфт. Аслия ба ӯ тунд муомила карда гӯшрасаш кард. осия хоҳарам, шартномаи ҳамкориамонро вайрон накун. набошад ман дигар туро намешиносам. охир чӣ кор кардам ки боиси малоли шумо гардида бошад? хонум Аслия, бо ин марди тоҷик чӣ лақлақ карда шиштӣ? гумонад ки ман намебинам ту чӣ тар бо меҳр ба ӯ нигоҳ мекунӣ. ту як чизро дар гӯшат бигир ки зани ин марди тоҷик дасти дароз дорад. ба фикрам ин ҳамон ошиқи дар сурат дидагиат нест, чунки чунон бо муҳаббат бо ӯ менигарӣ ки ҳатто ман хурсандии чашмони туро дарк кардам. аммо фаромӯш масоз ки авлоди зани ӯ дасти дарози ҷиноӣ доранд. агар ягон гап шунавад, омада ошхонаи маро сарнагун месозад. ин ҷавонмард бошад бо лақаби Кобра дар ин шаҳр машҳур аст. агар хоҳӣ ки шарманда нашавӣ, пас ба ӯ наздик нашав. занаш ягон аждаҳо аст магар? пурсид Осия. зани ӯ духтари авторитети тамоми шаҳрҳои Русия мебошад. ту дар бораи Коля Боевик ягон чиз шунидаӣ? пурсид Аслия. шунидаам, лаб газид Осия. ин Коля Боевик падари ҳамсари Кобра мебошад, гуфт Аслия. ана гап дар куҷо аст? гуфт худ ба худ Осия ва бо чашмони ашкбор ва дили озурда ба тақдир тан дода ба назди Комрон дигар нарафт. мехост ки рафта ки будани холаи ӯро пурсад, аммо аз Аслия тарсида ҷуръат накард. вақте аз ошхона баромадан, Комрон чашми Аслияро хато карда ба назди Осия омаду рақами телефонашро навишта дароз карду оҳиста гуфт ки зангаш занад. Осия рақами телефони Комрон ба даст муддати чанд рӯз гаштаву баргашта фикр мекард ки занг занад ё назанад. охир ин қадар сол бо ёди ин шоҳзодаи орзуҳои дилаш зиндагӣ мекард, бо ёди ӯ мезист. акнун ки рақами телефони Комрон ба дасташ аст, чӣ тавр дилаш тоқат мекунад ки занг назанад, аз ёди ӯ лаҳзае дур бошад. нисфирӯзӣ ба рақами Комрон занг зад, аммо касе телефони мобилии Комронро набардошт. баъди 10 дақиқа телефони мобилии Осия садо доду
ӯ гӯширо бардошт. алло, салом алайкум, шумо ба ман занг зада будед? бале, ман Осия, дар ёдатон ҳаст ошхонаи миллии озариҳо? бале Осия бону, агар зид набошед дар ягон мавзеи дуртар вомехӯрдем. майлаш, дар куҷо вомехӯрем? пурсид Осия. ту рӯзи якшанбе соати 7 субҳ ба назди хиёбони маршак рафта исто. одами ман занг зада туро бо мошин ба ҷои гуфтагии ман меорад. хуб шудааст, бо ҷону дил, гуфт Осия. он рӯз қалби Осия аз шодӣ ва ҳаяҷон метаркид. рӯзи якшанберо Осия бо як беқарорӣ интизор шуд. ба хонум Аслия гуфт ки барои хабаргирии як дугонааш ба Твер меравад. хонум Аслия чизеро шупа накарда ӯро як рӯз ҷавоб дод. Осия он рӯз худро мисли наварӯсон ороста ба чашми кас хеле зебову нозанин менамуд. ронандаи Комрон, марди арманӣ, ба телефони ӯ занг зада омада ӯро ба назди Комрон бурд. ин хонаи пинҳонии Комрон дар як гӯшаи дури шаҳр воқеъ буд ки зуд ӯ маъшуқаҳояшро он ҷо бурда бахтхушӣ мекард. аммо нисбати Осия ягон фикри баде надошт. аз чӣ бошад ки мехост бо ин ҷавонзани дилшикаста фақат суҳбати самимие дошта бошаду халос. Осия рӯбарӯи Комрон нишаста аз ҳаяҷон дилаш меларзид. ҳанӯзам бовар надошт ки соҳиби акс рӯбарӯяш нишастааст. охир ин қадар сол ҳангоми ба ғаму андӯҳ дучор шудан фақат акси ин ҷавони ноошно ғамбарору тасаллии дилаш буд. намедонист ки суханро аз чӣ оғоз кунад. Комрон бо як табассуми дӯстона дасти ӯро фишурда гуфт ки ту аз ман натарс. ман ягон фикри баде нисбати ту дар дилам надорам, чунки агар хоҳам духтари 18-соларо меорам. аммо дар ин дунё одаму одамгарӣ ҳаст, марг асту некӣ ҳаст. кани дар бораи ҳаёти худат нақл кун. чаро бо ин зебоӣ ба шаҳри Рус омадӣ? Осия ашки чашмонашро пок карда ба қиссаи пурсӯзи зиндагиаш аз давраи ятим шуданаш ба нақл оғоз кард. ногоҳ ҳангоми шунидани номи холааш Комрон гуфт: о ин зани золим холаи ман аст ку? пас холаи ман модарандари ту аст. ту магар Комрон ном дорӣ? пурсид Осия. магар номи маро намедонистӣ? не, ман медонистам ки ҷаҳанҳои янгаам солҳои сол дар Русия ҳастанд, аммо намедонистам ки ту ҳам яке аз ҷаҳанҳояш ҳастӣ. ман туро кофтам, касе намешиносад туро. маро инҷо ҳама кобра мегӯянд, номи аслии маро касе ном намебарад. Осия нақл кард ки модарандараш акси ӯро нишон дода барои тӯй бо домоди пиру чутур гирифта буд. баъди нақли дурударозаш гириста худро ба оғӯши Комрон партофт ва гуфт: ман аз худоҷон миннатдорам ки дер ҳам бошад тӯи азизро ба ман расонид. акнун ҳатто розиам ки зани садуми ту бошам. фақат дар як моҳ 1 соат ҳамроҳам бошӣ. ин ҳам барои ман хушбахтии калон аст. зиндагӣ бо одами дӯстдошта агар 1 соат ҳам бошад ба 100 соли бемуҳаббат зистан баробар аст. Осияҷон, гирья накун. ба чашмони зебоят намезебад. бовар кун, аз нақли афсонамонанди ту мутаассир шудам. зиндагӣ меҳвари ҳақиқат аст, аммо ман туро айни замон ба никоҳи худам дароварда наметавонам, чунки ҳамсарам бисёрам зираку доно аст. ҳама ҷо одами худро дорад. метарсам ки зарараш ба ту нарасад. о ту кобраи ку, наход аз занат тарсӣ? гап сари тарс нест Осияҷон. ман ба ғайр аз худо аз касе наметарсам. ман аз ҷони ҷавони ту меҳаросам, чунки ҳамсари ман мисли падараш бераҳму ҷоҳил аст. аз рашк туро ба қатл мерасонад. барои ҳамин каме тоқат кун. баъд худо подшоҳ. баъд боз рӯйрост мегӯямад ки ман нав бо ту шинос шудам ва бояд ки туро дӯст дорам. акнун бошад ронандаи ман туро сиҳат саломат бурда ба ҷои корат мерасонад. ана ин пулҳоро бигир, ягон камбудиятро буд мекунӣ, гуфт Комрон. Осия ба пулҳо нигаристу гуфт: не азизам, ба ман пул дар кор нест. ман фақат бо ёди ту зиндагӣ мекардам. ҳамин қадар рӯзҳои сахтро паси сар кардам. мефаҳмӣ? мефаҳмам, гуфт Комрон. вале охир дар бораи будани ту ман ин вақт тасаввуроте надоштам. рости гап, ман туро ҳоло дӯст намедорам.
барои ҳамин сабр бикун майлаш. худо нигаҳбонад. акнун дар ҳаёти Осия як умеди рӯшан пайдо гардиду бо ҳамин умед зиндагӣ мекард. бегоҳии Комрон бо ҳамроҳии ҳамсару фарзандонаш боз ба ошхона даромада хӯроки шом хӯрданд. Осия бо ҳасрат ва пазмонӣ ба онҳо нигариста аламаш меомад. нигоҳҳои меҳрбонаш аз Аслиҳахонум пинҳон намонду бо қаҳр гуфт ки дигар бо ӯ кор кардан намехоҳад. Осия рӯзи дигар ба Комрон занг зада гуфт ки ӯро аз кор хориҷ кардаанд, намедонад ба куҷо равад. ин дам Комрон дар хона буду ҳамроҳаш ҳамсараш нишаста ба ӯ нигоҳ мекард ки бо кӣ гап зада истодааст. барои ҳамин Комрон бо Осия дуруст гап назада гӯширо зуд гузошт. Осия сари қаҳр ба дугонааш Фотима занг зада гуфт ки ҷои кор мекобад. Фотима гуфт ки агар хоҳад ӯро ҳамроҳаш ба шаҳри дурдасти Камчатка мебарад. он ҷо кор ҳаст, аммо хеле хунук мебошад. Осия чизеро фикр накарда розӣ шуд. Осия бо ҳамроҳии Фотима ба Камчатка рафтанд. Камчатка мавзеи дурдасту хунуктарини Русия маҳсуб меёбад. Осия бо ҳамроҳии дугонааш дар як хонаи пиразани инчиқи 100 сола чун хизматгор кор мекарданд. пиразан касалӣ буду доимо онҳоро наҳ зада таъна мекард ки бисёр мехӯранду бисёр обозӣ мекунанд. Осия аз кори хизматгорӣ сахт хаста шуда боре бегоҳӣ сахт пазмони Комрон шуду рақами ӯро гирифта занг зад. алло Комрон, ин ман. куҷо ҳастӣ ҳамшар? маро дар ин шаҳри сарду гард партофта рафтӣ? он рӯз маро бубахш ки дар пешам ҳамсарам буду бо ту гап зада натавонистам. муддати зиёдест ки туро мекобам. дар куҷо ҳастӣ? ман дар Камчаткаам Комрон. Камчатка минтақаи сартарин аст. боз касал нашуда бошӣ? пули чипта дорӣ? баъди туро гум карданам мисли одами чизе намерасидагӣ шудам. пазмонат шудам ман. Осия, баргард. ин суханони Комронро Осия шунида гуфт: ман гумон кардам ки барояд дигар дар кор нестам. ҳаргиз ин хел нагӯ. зиндагии ширини ману ту дар пеш аст. субҳ Осия рафта чипта хариду роҳи Самараро пеш гирифт. Комрон ӯро ба масҷиди мусулмонон бурда никоҳ кард. баъд як моҳ ба Осия гуфт ки ӯро ба ватан мефиристаду барояш он ҷо хона мехарад. Осия ноилоҷ розӣ шуд. Осияро дар ватан дӯстони Комрон пешвоз гирифта дар хонаи пурҷиҳоз бурда монданд. Осия занги телефонии Комронро интизор шуд. вале якуним моҳ паси сар гардиду Комрон боре зангаш назад. ҳайрон шуд. рақами ӯро чинд. телефони Комрон хомӯш буд. аз дӯстони Комрон ҳолу аҳволи ӯро пурсон гардид. онҳо гуфтанд ки ҳоло Комрон бо ҳамсараш дар хориҷ асту барои ҳамин занг задан наметавонад. агар ягон чиз дар кор шавад ба онҳо муроҷиат намояд. ҳамсари Комрон аз зангирии ӯ бохабар гардида мисли шери жаён талаб мекард ки ин духтарро ба ӯ нишон бидиҳанд. Комрон медонист ки завҷааш бениҳоят бераҳму рашкин асту ба ҳама кор қодир мебошад. барои ҳамин худро ба нодонӣ зада дар бораи Осия даҳон намекушод. ҳамсараш ба падар шикоят бурда гуфт ки ҳамсари нави Комронро ёфта аз байн вардорандаш. падари ҳамсараш ки духтари ягонаашро бо ҷону дил дӯст медошт аз пайи ҷустуҷӯи Осия шуд. ёфтани Осия барои ӯ бар ин одамони ҷиноӣ мушкилие надошт. дере нагузашта суроғаи Осияро ёфту ба касе чизе нагуфта ба Тоҷикистон парвоз кард. дари хонаи Осия тақ-тақ шуду ӯ давида аз сурохии он нигоҳ карду як марди сину соли рафтаи куловпӯшидаро дида пурсид: шумо кӣ ҳастед? кушо дарро, ман аз назди Комрон паём овардам. ҳозир мекушоям, гуфт Осия. Колябаевик ба хона даромада рӯи роҳаткурсӣ нишаста ба Осия гуфт: ту зани Комронӣ? бале, гуфт Осия. ман бошам падари ҳамсари Комрон Коля ҳастам. ба шумо чӣ дар кор аст? пурсид Осия. ба ман чизе лозим нест. ту медонистӣ ки домоди ман зану ду кӯдаки дӯстро дорад? медонистам. пас чаро дидаву дониста зани дуввуми ӯ шудӣ? ин қисса дароз аст. маро агар куштанӣ бошед, кушед. одамизод дер ё зуд мемирад. ба ман фарқ надорад ки кай мемирам. ман ӯро дӯст дошта розӣ шудам ки ҳатто зани садум бошам. шумо худатон боре ошиқ шудаед?
ман ошиқӣ ва муҳаббатро намедонам. дунёи ман дигар аст. кани шафшаф нагуфта шафтолӯи ҳаётатро нақл кун. маро дар вақташ фиреб карда моиндарам ба шавҳар дода буд. пеш аз тӯи расми комронро ки ҷиянаш мебошад ба ман дода гуфта буд ки ин расми шавҳари ояндаат мебошад. мани деҳотӣ дилам пурорзу ба акси беҷон ошиқ шудам. комронро дар хаёлам ҳамчун шавҳар қабул кардам. аммо шаби тӯи пирамарди чутури бузришро дида аз даҳшат дод гуфтам. шиносоии ману комрон дар русия тасодуфан афтида буд. ӯ гуфт ки маро дӯст намедорад, аммо бо мурури замон бо ҳам одат кардем. ман ба зану кӯдакони ӯ кордор нестам. хуб бигӯ ки акнун чӣ кор мекунӣ? ман акнун зани никоҳии комрон ҳастам ва чизе ки ӯ гӯяд ҳамонро қабул мекунам. агар аз ин хонаи комрон баромада наравӣ, пас ман туро ҷазо медиҳам ва комронатро низ ба маҳбас мешинонам. медонед шумо дил надоред. ман аз комрон ҳомила ҳастам. чӣ? Колебаевик аз кисааш қутии сигарро бароварда паёпай 2 то сигар кашиду сипас омирона гуфт: агар хоҳӣ ки тифлат солим ба дунё биёяд ва комронат саломат бошад, пас аз ин хона баромада меравӣ. ман ба ту пули бисёр медиҳам. чӣ? ман ба куҷо равам? пули зиёдат медиҳам. хор намешавӣ. тақдири комрон чӣ мешавад? комронат домоди ман аст. майлаш, гуфт Осия. Осия ба хотири тифли батнаш ба ҳама қурбониҳо розӣ буд. медонист ки Колебаевик метавонад ҳам ӯро бикушаду ҳам комронро. пулро гирифту ба яке аз ноҳияҳои дурдасти кишвар рафт ва як ҳавличаи хурдакак харида зиндагӣ кард. комрон бо Жасмин аз рӯи зангирияш ҷанҷол мекард. Жасмин мегуфт ки агар назди ӯ равӣ, ҳам худамро мекушаму ҳам кӯдаконро. комрон аз дӯстонаш шунид ки Осия якбора аз хонаи харидаи ӯ ғайб задааст. комрон ҳайрон шуд. ният дошт ки баъди бо Жасмин расмӣ ҷудо шудан ба ватан мераваду зиндагиашро аз сари нав сар мекунад. то ба ватан рафтан кӯшиш кард ки аз телефонаш ба Осия занг назанад, чунки тамоми кори кардаи ӯ мадди назари аҳамияти Колебаевик буд. рӯзе ҳангоми дар хона набудани ӯ, Жасмин ба ташноб даромаду дарро аз дарун маҳкам кард. кӯдаконаш сигару қутии гӯгирдро гирифта гӯгирдбозӣ карданд. писарчаи хурдӣ якбора барои як қутии сигар донаи гӯгирдро заду он барои қолин фитод ва ҳама ҷо дар 5 дақиқа оташ гирифт. онҳо ҳарду беист дод зада номи модарашонро мегирифтанд. аммо Жасмин дар ташноб байни оби мусаффо даромада ҳаловат мебурду оламу одамро фаромӯш карда буд. садои кӯдакони оташгирифтааш ба гӯшаш намерасид. вақте ки ӯ аз ташноб баромад, тамоми хона оташ гирифта, ҳарду кӯдакаш ҷисмашон нимсӯхта фақат оча мегуфтанд. Жасмин аз тарси ҷони худаш аз балкон рафта худро ба поён ҳаво дод. то мошини ёрии таъҷилӣ расида омадан, ҳарду кӯдаки мисли гул аз шиддати сӯхтани тамоми баданашон ба ҳалокат расида буданд. Жасмин дар беморхона буд. ҳарду пояш ҳангоми афтидан аз савум ошёна шикаста, сутунмӯърааш каме осеб бардошт. комронро ҳамсояаш занг зада аз ин хабари шум огаҳ кард. Колебаевик аз фафтидани набераҳои ба ҷон баробараш дарак ёфта, мисли саги ҷиндӣ шудагӣ ба сари комрон омада таъна кард ки шояд ӯ ин корро ташкил карда бошад. ақл доред амак, ман фарзандони худро чӣ тавр оташ мезадам? Жасмин сигар кашида қутии сигарашро бо гӯгир дар хона фаромӯш кардааст. ба хотири халосии ҷони худаш аз тиреза паридааст. ин кӯдакони фаришта бошанд, азоб кашида ба ҳалокат расидаанд. ман бошам дигар рӯи ӯро дидан намехоҳам. ҳамаш бо айби ту шудагӣ аст. баъди зани дуввум гирифтани ту духтари ман хаёливу афсурдаҳо гашта буд. барои ин ту ҷазо мегирӣ. дар саҳни беморхона байни хусуру домод қариб 1 соат баҳсу мунозира рафт. субҳи дигараш комрон аз хонаи як ҳамшаҳраш баромаду ба кор рафт. вале дар корхона гуфтанд ки директор он рӯз тамоман ба кор наомадааст. аз ҳамон субҳ сар карда ҳама шиносу ҷӯраҳояш ба кофткоби ӯ баромаданд. аммо ӯро мисле ки ба замин фурӯ рафта бошад, аз ягон ҷо даракашро наёфтанд. сири якбора ғайб задани ӯро фақат Колебаевик медонисту халос. Осия дар яке аз ноҳияҳои дурдасти кишвар бо ҳамсояҳои наваш зуд унс гирифту дар колхоз ба кор даромад. ба одамони он ҷо гуфт ки
шавҳараш муҳоҷир асту ба наздикӣ меояд. дилаш пур буд ки рӯзе аз рӯзҳо Комрон аз Русия баргашта ба ватан меояд. рӯзу соати тавлиди тифли деринтизораш қариб меомад. шабе ки ин тифл ба дунё омад, барфи сахте мебурид. Осия дар вақти зодан фақат Комрон мегуфт. аз худо илтиҷо мекард ки Комронаш сиҳат саломат аз банди ҷиноии Коля Боевик раҳоӣ ёфта баргашта биёяд, то кӯдак ятим намонад. номи тифлашро бо умед нишона гузошт. Осия ҳардам ба духтараш афсона мегуфт ки падарат кайҳонавард асту дар сайёраи моҳ зиндагӣ дорад. зиндагӣ бо маҷрои худ равон буду равон. Осия ба хотири духтараш зистан мехост. бо умед буд ки рӯзе аз рӯзҳо Комрон ба наздаш меояд. шабе хоб дид ки Комрон дар ҷангали сӯзон дар гирифта истодаасту аз ӯ кӯмак мепурсаду мисли кӯдак мегиряд. дилаш алов гирифту рӯи пойтахтро пеш гирифт. кофта кофта яке аз дӯстони қадрдони Комронро дарёфт. янга, кори нохуб кардед, чизе нагуфта баромада рафтед. Комрон шуморо хеле кофт. ҳамсараш аз ду пояш маҳрум гардида маъюбу маслуқу шаробхор гаштааст. худаш бошад як сол ғайб зад. ҳамин қадар кофтем наёфтем. аммо рӯзе ӯро Коля Боевик оварда ба писарамакаш месупорад ва мегӯяд ки ман ӯро ҷазои сазовор додам, накуштам, то як умр мисли духтари ягонаи ман азоб кашад. Комронро таги мушту лагат гирифта ҳар ду пояшро зада шикастаанд. ҳоло ӯ тамоман маъюб аст, бо касе гап намезанад. дар забонаш фақат номи шумо аст. куҷо аст ӯ? пурсид Осия. маро наздаш баред. ба ҳамон хонае ки ӯ ҳангоми ба шаҳр омаданаш зиндагӣ карда буд бурдандаш. Комрон рӯи хона дар аробачаи маъюбӣ нишаста ҳафтанома мехонд. ӯ Осияро дида бо чашмонаш бовар намекард ки ин ҷавонзани оддӣ ҳамсари ӯ мебошад. онҳо то бегоҳӣ суҳбат карданд. аз дидори ҳамдигар сер намешуданд. Осия ҷонам, духтарамро зудтар дидан мехоҳам. ин жасмини худозада фарзандони маро кушт. дар ҳаққи онҳо сӯхтаму сӯхтам. номи духтарамонро чӣ гузоштӣ? нишона, гуфт Осия. Осия, ҳоло барои ту зиндагии дигар дар пеш аст. мани бепою маслуқро ба сарат мезанӣ. ин хел нагӯй, Комрон. агар дӯст дорӣ, ягон чиз дар пеши чашмонат наметобад. ман аз аввал чашм кушода гӯё туро дидам. дили ман яктопараст аст. меравем бегоҳӣ ба деҳа. медони Комронҷон, биё рафта дар деҳа зиндагӣ мекунем, чунки ҳавои деҳа, одамонаш дигаранд. табиат қалбакӣ нест. чизе ки ту гӯӣ, Осия, ан ҳамон мешавад. ин ду ҷуфти хушбахт аз хурсандӣ болу пар бароварда ба деҳаи гули сурх расиданд. акнун одамони инҷо буда Осияро ки гоҳо шавҳарашро пушт карда ба кӯча мебаромад, зани шавҳар ба пушт гуфта ном мебурданд. чунин ишқро дигарон аз худо орзу мекарданд. Осия акси аввалин бор дидаашро то ҳанӯз бо худ нигаҳ медошту мегуфт, агарчи моиндарам золим ҳам бошад, маро бо акси нишондодагиаш хушбахттарин зани дунё кард. охир на ҳар кас дӯст дошта метавонад.